ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ, хуб ҳастед? саломат ҳастед? иншоалло аллоҳ ҳифзтон кунад. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам ҳамин навора лайк, комментария ва ба дигарон равон кунед. шояд ки ҳамин лайки шумо, комментария шумо ва ба дигарон равон кардани шумо сабаб шавад ки як бародар, як хоҳар мебинад ҳамин навора ва саҳми худша мегузорад. ба хотири аллоҳ аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам. бале, мо медонем ки бисёри бародарон ва хоҳарон дилшон аз кори хайр хунук шидагӣ аст. онҳое ки кӯмак мекарданд, дастгирӣ мекарданд, вазъияте ки ҳозир дар ютубу дар инстаграм, яъне дар соҳаҳои интернетӣ меравад, бениҳоят мардум дилшон хунук шидагӣ аст. ин чиза дарк мекунем, мефаҳмем, медонем. бале, ва мо ҳам кӯшиш дорем ки ҳамонҳое ки дар ин корҳои хайрия машғул ҳастанд ва аз кори хайрия мақсад хиёнат мекунанд, онҳое истанд ки дар амонат хиёнат намекунанд. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бозам ассалому алайкум бародарон, хоҳарони аҳли ислом. хай аз шумо илтимоси, шумо ҳам падарен, шумо ҳам фарзанд доред. ҳамин фарзандои худтон пешои фарзандои марам ҳамш фарзандотон нигоҳ кунед, як ёрӣ кунед ки зимистон шида, хунукӣ шида, кӯдако мана диде касалан ҳамаш касалӣ шидиам. хай як чӣ хел кунед бародарон. бозам илтимос мекунам ман шуморо аз бароси худо як ёрдам кунед. иншоалло худо ҳамин вазъият бироед, мо ҳам чизи шуморо мекунем. бина хай дига чӣ бигӯм, панотон ба худои таоло бародарои азиз. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳолшон бад аст. хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ, аз ҳар якта шумо хоҳиш ки чӣ қадар метавонад, 10 рубл, 20 рубл, 100 рубл, яъне мо наметавонем ки ҳаминро дар ними роҳ партоем, бигем ки хай дига натонистем. ба хотири аллоҳ мо кӯшиш мекунем ки то қадри имкон ҳамун зборое ки мекушоем то охира анҷомшон бирасонем. яъне ҳар якта шуморо хоҳиш мекунам ба хотири аллоҳ ки чӣ қадар метавонад, 100 рубл, 200 рубл, 500 рубл, қудрат ва тавоноӣ. паноҳ дошта бошанда, сарпаноҳ дошта бошанд, як бало набоша, хай чи ки метавона бага ки мо рӯмона сиёҳ мекунем. ина аҳвол. охи хай чӣ бигӯм дига, чӣ бигӯм, чӣ хел кунем. Яшиш пучтага хона ударна дурим у даққати пучаш шиштаги гудаги инвалид доре нун пул надорим бихирем клаве дарам клаве язмиче ҷамъ мекунем ягончи шакар ягончи нун пул мехарем мехирем отариш кане задахонама кор кунем. я бачаи калон хидматчи шашум ой ман кори нашидам кор кунам ягон ҷуда тлаве дорем ҳамин тлаве ягон чи мехерем ягон шакар макар мегирем ягон зиндагимона ба тлаве пеш мебарем. хона удара дорем, хонамо об мечакад, заболои об оленҷао мехезем ҳама ҷо пирёва ҷогамо. دنیا میدن